Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай рӯзи 26 август дар Абу-Даби турнири UAE Warriors 44 баргузор мегардад, ки дар он варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов баромад мекунад. Ана рақиби ӯ боша варзигари бразилӣ ҳамдастаи Чарлз Оливера Лукас Сампайо мешавад. Дар ин навор мо оиди бартарии ҷангоvaро ба шумо маълумот медиҳем ва дар охири навор боша прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо дӯстон. Ташаккур. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз варзигари бразилӣ. Лукас Сампайо, варзигари бразилии 30 сола бо рекорди 8-1 ғалабаҳо, 4 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 3 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 1 ғалабаи дигар бо қарори доваро. ҳамчунин ӯ 1 бох бо қарори доваро дорад. лукасро финишер номида мешавад, чунки 90% ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст ва ӯ ин корро на танҳо дар карьераи касбии худ ва ҳамчунин дар карьераи ғайрикасбии худ кардааст. рекорди ғайрикасбии ӯ 4-0 аст ва ӯ ин 4 ғалабаи худро фавран ба даст овардааст. чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, ӯ ҷангвари ҳаматарафа сахт аст ва ӯ дар зали машҳур, дар дастаи машҳур шут бокс дар зери дасти Диего Лима тамрин мекунад. яъне ӯ ҳамдастаи Чарлз Оливера аст ва мураббии Чарлз Оливера мураббии ӯст. қадди Лукас 1,80 м буда вазни ҷангии ӯ нимёна аст, яъне 77 килограмм. Сампайо карьераи касбии худро соли 2015 оғоз кардааст ва айни замон ӯ 4 ғалабаи пайдарҳам дорад. лукас қариб ки ҳамаи муҳорибаҳои худро дар ташкилотҳои каммашҳури бразилӣ гузаронидааст. ӯ охирон маротиба рӯзи 17 сентябри соли 2022 ба октагон баромада буд ва дар муҳориба зидди Уиран Карлос бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, баъзе ҷангии ӯ тайский бокс ва ҷуҷитсои бразилӣ аст ва ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар замин хатарнок аст. Самандар Муродов, варзигари ҷавони 23-солаи тоҷик бо рекорди 8-0 ғалабаҳо, 1 ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Муродов карьераи касбии худро соли 2018 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди GFC, Road to UFC ва Eagle FC баромад кардааст ва дар ташкилоти Eagle FC ӯ чемпиони вазни нимёна шуда буд. қадди Самандар 1,85 м буда ӯ дар вазни нимёна баромад мекунад, яъне 77 килограмм. баъзаи ҷангии Самандар Муродов гӯштини озод, MMA ва греплинг аст. Самандар охирон муҳорибаи худро рӯзи 23 октябри соли 2022 дар Абу-Даби дар турнири Road to UFC зидди варзигари сахт ва пуртаҷрибаи бразилӣ Жан Сикуэра гузаронида буд ва дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд. бояд қайд кард ки се рақиби охирони Самандар ҷангварони хеле сахт буданд ва истеъдоди Самандарро бисёриҳо дар муҳориба зидди шогирди Ҳабиб Нурмагомедов Абдурахман Алимагомедов диданд, ки ҳатто худи Ҳабиб баъди ин муҳориба эълон кард ки Самандарро ояндаи дурахшон интизор аст. акнун дӯстон мегузарем ба бартарии ҷангварон. дар синну сол Самандар бартарӣ дорад. ӯ аз рақиб дида 7 сол ҷавонтар аст. ана оиди таҷриба боша, пас таҷрибаи онҳо қариб ки баробар аст, аммо сатҳи рақибони онҳо гуногун аст. дар стойка боша Лукас каме бартарӣ дорад, чунки баъзаи ӯ тайский бокс аст, аммо ин маънои онро надорад ки Самандар дар стойка шанс надорад. Самандар дар стойка шанси хуб дорад, аммо ба ҳар ҳол Лукас дар ин мавқеъ каме зиёдтар бартарӣ дорад. ана дар замин боша ҳамаи кор хеле шавқовар аст. шояд шумо фикр кунед ки варзигари бразилӣ ҳамдастаи Чарлз Оливера дар замин хеле сахт аст, аммо не дӯстон. дар греплинг Самандар тамоман дар дигар сатҳ аст ва Ислам Махаҷев дар муҳориба зидди Чарлз Оливера нишон дод ки греплинг аз ҷуҷитсо дида зуртар аст. Самандар греплинги худро чанд маротиба ба мо шумо нишон дода буд, ҳатто чанд муддат пеш дар муҳориба зидди Мурад Мачаев, ки ӯро яке аз греплерҳои сахт мешуморанд. барои ҳамин дӯстон дар замин Самандар бартарӣ дорад. ана дар тобоварӣ боша, пас Лукас финишер аст ва чунин ҷангварон доимо финиш мекобанд, чунки тамоми 3 раунд ҷангидан барои онҳо душвор аст.
самандар боша баръакс аз раунд ба раунд суръати муҳорибаро баландтар мебардорад ва ҳамчунин ӯ таҷриба дар муҳорибаи панҷраунда дорад. чӣ гуна ки медонем дар муҳорибаи унвонии худ дар чорум раунд ӯ бо дасти осеб гирифта ғалаба ба даст оварда буд. прогнози мо дар ин муҳориба дӯстон чунин аст: ғалабаи самандар муродов то мобайниҳои дуюм раунд, шояд ҳатто дар охири якум раунд бо тариқи сабмишн. дӯстон, прогнози мо барои ставка кардан нест, танҳо барои маълумот аст. умуман ставка кардан ҳаром аст, ин чизро фаромӯш накунед. ана оиди самандар боша, пас дӯстон бовар кунед, ин ҷавон дар сатҳи хеле ва хеле баланд аст. ҷои ӯ аниқ топ 10 ва ҳатто шояд ки топ 5 UFC бошад, чунки ӯ ҳаматарафа ҷангвари сахт аст. дар стойка, дар замин, дар тобоварӣ ва боз ӯ нав 23 сол дорад ва дар ин муҳориба самандар муродов боз як маротибаи дигар ба ҳама исбот мекунад ки дар кадом сатҳ қарор дорад. дӯстон, шумо метавонед ки бо прогнози мо розӣ шавед ва метавонед ки розӣ нашавед. барои ин чиз комментария ҳаст. прогнозҳои худро метавонед дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. ҳамчунин дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа обуна шавед. чунки рӯзи турнир ссилкаи бепули пахши мустақими муҳорибаи самандарро дар ҳамон ҷо пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. то боздид хонободи сарбаланд бошед.